салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату бародарон. иншоаллоҳ маҷбур шидем ҳамин видеоро пешниҳод кунем, видеоро биброрем ва кадоме метавона пеш аз сухана гап задан иншоаллоҳ ҳамин видеоро паҳн кунем дар кадом канале ки дорем, иншоаллоҳ кадом программое ки ҳаст иншоаллоҳ видеоро тақсим кунем. як чиза хотиррасон мекунем бародаро, ҳамин мардуме ки мусалмоне ки дар ғарибӣ чӣ кор мекунанд ва чӣ талаби илманд, яъне донишҷӯ ҳастанд бародаро, хотиррасонтон мекунам то ҳамин дирӯза даракёр вабше нашида будем ва гуфтанием бародаро ки то ҳамин дирӯза ҳамин батонҳое ки ҳастанд, ҳамин хлебҳое ки ҳастанд бародаро, ҳамин хлебҳоро мехӯрдем, ҳамин батонҳоро мехӯрдем. дирӯз даракёр шида будем ки дар таркиби ҳаминҳо равғанҳои хук ҳастай, ҳамун хуке ки худованд дар Қуръон исмша ҳаром гуфтагия ва баданшани ҳаром гуфтагия бародаро, ҳамун чиза ҳаром гуфтагия хаймо то ҳолиам то ҳамун дирӯза дарак надоштем мехӯрдем ва дирӯз даракёр шидем, маҷбур шидем бародаро ки ҳамин видеоро биброрем ва илтимос мекунем бародаро ки ҳамин видеоро тақсим кунен ва дар кадом каналое ки ҳастанд, кадом программое ҳаст, илтимос тақсим кунем ва пеш аз ҳама бародаро ки чизе ки мехӯрем мусалмоно бояд мо бидонем ки дар таркиби ҳамон чиз чӣ дорад, чӣ чиз ҳаст ва ҳамун суратҳое ки ҳастанд дар ютуб, дар кадом программае ки боша набоша бародаро нигоҳ кунем, ҳамун элементҳои ҳарфи як кардагиан бародаро ва рақамгузорӣ кардагиан, ҳамунҳо дар таркиби тамоми чиз ҳастанд. тамоми ҳамаи чиз не бародаро, бахшиш баъзе чизҳо бисёртар дар чизҳои хӯрданӣ ҳастанд бародаро ва ҷавонҳое ки ҳастанд алал хусус ба мисли мое ки гуфти гапҳо хушӯ мекунем, мегардем дар таркиби собунҳо ва шампунҳои ҳамун қиматбаҳое ки мо мехарем дар таркиби ҳамунҳо ҳастанд бародаро ва гуфтанием бародаро ки чизе ки мехарем иншоаллоҳ пеш аз ҳама хонед ва гуфтесам бо ки иншоаллоҳ ҳамун чизе ки мо мехарем ба зарари мо боша ки дар охират мо аз ҳамун чизе ки азоб мекашем мехарем, ҳамун чизе ки азоб мекашем мехарем ва бо дар охират ҷавоб битем барои чизҳои худмон, гунаҳгор шем, бисёртар виҷдон намевардора бародаро ба фикри ма. фикри шуморо худо доност, аллоҳ доност ки чӣ мехоҳем ва ҳамун суратҳое ки ҳастанд дар таркибошон бод хотиррасонтон мекунем ҳарфи е ҳастанд бародаро ва рақамгузорӣ кардагиам шуморашон хела бисёрай, дар таркибшон равғанҳои хук ҳастанд бародаро. худо нигаҳбонтон боша, аллоҳ нигаҳбонтон боша ва дуогӯ бошем бародаро ки то ҳамин рӯза мо чизҳои ҳаром хӯрда гаштаем, то ҳамин рӯза дуогӯ бошем бародаро, худованд моро бибахша. боқӣ дар амони аллоҳ бошем. худо ҳофиз. худо ҳамаи мо бандагони мусалмонро бибахша ва бо мерасонам бародаро ки чизе ки гуфтанӣ дорем бародаро дар комментариҳо бинависен, иншоаллоҳ мо худмон дастгирӣ мекунем, чӣ камоди боша ки мо дастгирӣ мекунем ва иншоаллоҳ бо хотиррасон мекунем ки ҳамун суратҳое ки ҳастанд ҳамун суратҳоро паҳн кунем ба тамоми мардуми мусалмон. худо нигаҳбон.
خدا همه ما بندگان مسلمان گناهکار را ببخشه. خدا حافظ.